با روی تاتمی میبرایند. In white judogi representing Tajikistan, Behruzi Khojazoda. In blue judogi representing Uzbekistan, Shahram Akhadov. شهرام احدов анамин паҳлавоне ки айни ҳол дар рӯи экранҳои мо шумо аст дӯстони азиз. ин паҳлавони 26 солаи узбек ки айни ҳол дар марҳилаи аввали зери вазни 73 кило бо чеҳраи саршиноси мо Беҳрӯз Хоҷазода даст ба гиребон мегарданд ва дар ҳол дасту гиребонро медорад Беҳрӯз ва шаҳром низ худро хеле фаъол нишон медиҳад ва аз камари ҳариф доштааст ва Шаҳром Аҳадов бошад худро дар ҳол дифоъ мекунад, аз ҳариф дурӣ меҷӯяд. Беҳрӯз бори дигар дасти ҳарифро медорад. ҳарду паҳлавонони бо таҷриба ҳастанд ки дар бисёр аз мусобиқаҳои сатҳаш бо шукӯҳ иштирок намуданд. ва барои фаъол набудан, барои камкорӣ ба паҳлавони мо шидои нахуст дода мешавад. дубора кумикатаро хуб медорад Беҳрӯз, вале бори дигар гиребонро медорад Беҳрӯз ва довари марказ дар ҳол хуб озмоиро боз медораду ана ин мураббии паҳлавони узбекро аз ҷояш хориҷ мекунад ва дубора Беҳрӯз дасти ҳарифро медорад. як партофти дигар аз ҷониби Шаҳром Аҳадов гаштаю баргашта иҷрои усул мекунад. Шаҳром вале ҳеҷ имтиёзе ин партофтои паҳлавони узбек намедиҳад. бори дигар Беҳрӯз як партофти ки ин партофт на он қадар шабоҳате дошт ба вазаре, вале бале ҳамин тар дар ҳол довари марказ ин вазареро боз пас мегирад, чунки ин партофт шабоҳате надошт ба вазари. дубора даст гиребон медорад Беҳрӯз ва сабқат идома меёбад. 3 дақиқаи вақти асосӣ пушти сар мешавад ва як усули ҳаво додан бо пойро хос истифода барад Беҳрӯз Хоҷазода. бори дигар гиребонро медорад. боз мехоҳад партоф кунад Беҳрӯз Хоҷазода, вале қуввааш камӣ мекунад барои партофт бо пой.
ҳамин тавр шидои дуюм низ ба паҳлавони мо ҳадя мекунад довари марказ. Simon Gavelius, Almanya ve bu tatamide 81 kilogramlar mübareze devam eder. Növbəti görüşə dəvət olunur. як партофти дигарро хост истифода барад ин паҳлавони узбек Аҳадов Шаҳром, вале беҳрӯз ба ин иҷозат намедиҳад. сонияҳои ба шумори вақти асосӣ пушти сар мешавад. ҳамин тавр кор ва вақти тиллоӣ мерасад. дар ин ҷо довари марказ амр мекунад. каме интизор мешавем ҳамон ҳалномаи доварони кунҷиро. бори дигар довари марказ иҷоза медиҳад барои кушчин гирифтани ҳарду паҳлавон. ва бори дигар гиребон медорад беҳрӯз. Шаҳром мехоҳад иҷрои усул кунад. ва каме фаъолтар мегардад беҳрӯз хоҷазода. бояд гаштаю баргашта дар иҷрои усул бошад, зеро ки ду шидо беҳрӯзро таҳдид мекунад. дар ҳолати як шидои дигар гирифтан пирӯзиро ба рақибаш ҳадя мекунад. бори дигар гиребон медорад. Аҳадов Шаҳром низ гаштаю баргашта ба замин мешинад. боз дубора аз ҷой бармехезанд. ҳамин тавр овазариро соҳиб мегардад. ин паҳлавони узбек пирӯзиро насиби хеш мекунад. ҳамин тавр паҳлавони мо беҳрӯз хоҷазода дар марҳилаи аввал аз идомаи рақобатҳо маҳрум мегардад ва пирӯзӣ насиби Шаҳром Аҳадови паҳлавони узбек мегардад.